ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешраи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. Уважаемые пассажиры, в терминале номер 1 продолжайте регистрацию на рейс 201, летающий по маршруту Душанбе-Москва. ассалому алайкум дӯстон, авиакассияи Али Қории боваринок ва арзон акнун ба мо имкон медиҳад ки бо осонӣ соҳиби чиптаи самолёт шавем ва ба тамоми кунҷу канори олам сайр намоем. бетанаффус 24 соат дар хизмати мо ва шумост. чиптаҳо ба тамоми аэропортҳои гуногуни рӯи олам ҳаст. дар ҳолати хатогӣ ё нуқсоне дар ҳуҷҷатнигории чипта, авиакасса зарари шуморо ба зиммаи худ мегирад. дӯстон, мегузарем ба якумин эълони имрӯза. замини фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар ноҳияи восеъ, калхози Миралӣ Маҳмадалӣ, кӯчаи фермаи Шуракш мегӯянд. дӯстони азиз, 8 сотиқ замине қарор дорад дар ноҳияи восеъ. нархша 55 000 сомонӣ мегӯяд. дидесен хай дӯстони мақсад битонаш рехтагияй, ҳолати ҷош мақсад хубай, оби светам ҳастае, даруни қишлоқдай. нархша 55 000 сомонӣ мегӯяд. боз касоне ки агар хадр анеқ бошад, камтаракам арзон мешавад. номерҳои ватсапаш дӯстон, номерҳои дастиш мондагай. касоне ки агар мақсад замин аз ноҳияи восеъ хадр бошад, марҳамат, хона битониш рехтагия мақсад замина. дӯстони азиз, марҳамат, касоне ки хадр анеқ бошад, дар номерҳои 0548 номерҳои ватсапшанд ва номерҳои дастиш 087 32 31 37 бароро занг бизанед. аз номи канали мо Насим Тежи ҳатман салом расонед. дӯстон, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, деҳаи ҳосилоташ мегӯянд. 4 дар хона, 6 сотиқ заминай. дар ҳолати беҳтаринай хулоса хонара мақсад ба ҳама шароитош бандия мақсад дорад. дар дорони ҳезмхона нархша 420 000 сомонӣ мегӯяд. оби света мақсад ҳастае. ина дарони хонара мақсад бинед дӯстони камера кардагӣ барои моро равон кардагиянд. касоне ки дӯстони аз хадр анеқ бошад, дар номерҳои ватсапаш мондагиай. ина дарони хонаш медорад. 4 дар хона ба ҳама шароитош ҳастанд. хона ремонтҳои замонавӣ, дидесен калони хушрӯвай. сарошна фурӯхтан дар кор. нархша 420 000 сомонӣ мегӯяд. бардор боз арзон мешавад.
дӯстон мегузарем ба сеюмин эълони имрӯза шербачаҳое ки аз ноҳияи данғара ҳастем замини фурӯши кофта ҳисоб бошед марҳамат як замини фурӯша барашон пешкаш мекунем. замини фурӯши 10 сотиқ замин дар ноҳияи данғара деҳаи шоҳаншош мегӯянд дӯстони азиз 4 дар хонара мақсад бетониш рехтагиай дидесен дар навор мақсад маълумай нархша 27 000 сомон мега сирошнай бадай оби светам мақсад дар наздикиш ҳастай бадро мактабам ҳастай дар номерҳои 27 20 номерҳои ватсапаш номерҳои дастиш 96 90 77 00 бардро марҳамат займзен замини арзон дӯстон аз даст натиҳен маълумоти аниқтаи заминро аз худи соҳиба дастрас кунед. дӯстони азиз боз як тои дигар хонаи фурӯшӣ ҳастед дар сирошнияи хона дар ноҳияи данғара деҳаи 400 диш меган дар хонаҳай ана хулоса 3 оғил хона дорад ана мақсад ки алоқхона дорад ана ҳезумхона дорад каҳадонхона дорад бардо мақсад боз як тои дигар барои ана тапакхона мақсад дорад тапаки дорад дар ноҳияи данғара ҳозир ҳамаша медурая барои шумора камера кардагия бардо ин ами ҷое ки мақсад дидесен ами тарафҳои оғилхонаша якумша медарояд ана ҷои дидесен ранги ҳезумхонаворияй ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% дӯстон нархша 150 000 сомон мега дуюмаш ана каҳадонхона бардо дуюмаш каҳадонхона сирошнай бадай ана сирошна фурӯтан дар курай нархаш 150 000 сомонӣ боз ана муомилаи хуб дорад нашоди документош мега ҳамаш 100% дӯстон мақсад дидесен ин авози аввал тарафи хона рафтиса хонара камера када барои шумо дӯстон пешкаш кардагай аз ҳаматон хоҳиш лайкора бизанед подписатсия кунед иншоалло ки боз навори оянда мошинои фурӯша пешкаш мекунем ва касоне ки ягон чиз барои фурӯхтан ё реклама кардашта бошед марҳамат дар ватсап равон кунед мо иншоалло ки дар видеои оянда рекламаш мекунем марҳамат дӯстони азиз ана хона ба ҳама шароитош фурӯхта мешавад нархиш 150 000 сомонӣ ҳозир медонед тарафи хона дарвоза часпондагӣ дар тарафи хона маҳкамай дарахтҳои мевадиҳандаам дорад заминиш замини калони хушрувай 10 сотиқ замин сирошна фурӯхтан дар курай телефона барои тамос 909 09 28 60 бадро номерҳои дастӣ соҳибшанд занг мезанед маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳиба дастрас кунед. дӯстон кадоме ки границара бошад ба сарҳади қазоқистон мо ба шумо ширкати акаи собирро тавсия медиҳем беҳтарин ширкат аст акаи собир дӯстон беҳтарин шахсият ба нави мошин қати мақсад граница мегирад мебарад меорад марҳамат дӯстон муроҷиат кунед иншоалло ки ана одами чақчақия дар раҳ зиқ намешавем баъдро номерҳои ватсап мондагиа муроҷиат кунед ба ҳаматон дӯстон роҳи сафед. дӯстон мегузарем ба панҷумин хонаи фурӯшии мо дар навори имрӯза хонаи фурӯшии мо қарор дорад дар шаҳри хуҷанд 4 дар хона 3 сотиқ замине бардро хона бо хишти пухта бардоштагӣ 4 дар хона ҳама шароитош хати мақсад дидесен хона навстройка навсохтагиай нархша 460 000 сомонӣ мега аз 460 000 сомонӣ бардо боз арзонӣ хуб мешавад хона ана бо хишти пухта бардоштагӣ телефона барои тамос ана 111 11 34 33 ба ҳамин рақамҳо занг мезанед маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳиба дастрас кунед. дӯстони азиз шашумин хонаи фурӯшӣ боз як тои дигар хонаи фурӯшии арзона гаста бо хишти пухта бардоштагӣ
навстройка 3 дар хона 4 сотиқ заминай қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав деҳаи Калиниш меган. нархша 250,000 сомонӣ мега 250,000 сомонӣ 3 дар хона 4 сотиқ заминай дар ноҳияи шаҳри нав деҳаи Калиниш мега бардро маса кадме ки ай шаҳри нав дар комментар насибинен марҳамат ана хона бо хишти пухта бадушаги ҳолатиш хуб хона навстройка занг мизен маълумот алифари хонаро аз худи соҳиба дастрас кунед. дӯстон аз хонаи навбатии мо қарор дорад дар ноҳияи қумсангир ҷамоати Панҷиш меган аз бозори район 6 километр дуртар 4 дар хона 9 сотиқ заминай ишам хай дидесем бардро навстройкай мақсад ки срочно фурӯхтан дар курай дар ноҳияи қумсангир ҷамоати Панҷиш меган нархша 260,000 сомонӣ мега бардро нархаш 260,000 сомонӣ телефони барои тамос 934 35 63 80 занг мизен маълумоти анитари хонаро аз худашон дастрас кунед. шербачо аз ҳаматон хоҳиш лайкҳоро бизанед ва подписия кунед. иншоалло ки боз навори оянда мо хонаҳои фурӯша пешкашро мекунем. фақат мақсад бинасин насим теҷа ба пеш моз иншоалло ки ҳаракат мекунем хонаҳои арзона пешкашро мегардонем. мегузарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ мо дастсрочни бадай дӯстон. хонаи фурӯшӣ 3 дар хона 8 сотиқ замин қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ ҷамоати Фрунзеш меган бо семенблок бардоштагӣ дар трезавот часпондагӣ крешаш пӯшунагӣ мақсад ки ана дарунша ана мақсад шкатурка накурай дидесен хай дӯстон азиз нархаш 130,000 сомонӣ нархаш дӯстон 130,000 сомонӣ боз муомилаи хуб дорад. телефони барои тамос 901 22 66 01 занг мизен маълумоти анихари хонаро аз худи соҳиба дастрас кунед. ана дӯстон ана подписчикое ки мақсад моро аз ноҳияи дӯстӣ тамошо мекунанд ҷиликул марам шербачо аз амин ноҳияи дӯстием якта хонаи фурӯшӣ ҳастай дар ноҳияи дӯстӣ деҳаи деҳқонобод ана ҷамоати Нурободиш меган 3 дар хона 8 сотиқ замин нархаш 230,000 сомонӣ бардро дар наздикиш 500 метр дуртар ё ин ки 700 метр дуртар мактаби рақами 15 бардро мактаби рақами 15 мақсад ки ана магазинам дорад аптекам ҳастай нархаш 230,000 сомонӣ боз арзон мешавад. телефони барои тамос 30 02 95 94 занг мизен маълумоти анихари хона аз худашон дастрас кунед. дӯстон ази даҳумин хонаи фурӯшӣ моро анакам мақсад маълумота бо диққат гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ мо қарор дорад дар ноҳияи Варазоб деҳаи Ҷангалак меган 3 дар хона 6 сотиқ заминай аз пеши даромадгоҳи истироҳатгоҳи Кӯли Душанбе то пеши хона борои асфалт масофа 1 километр дуртар аст. аз пости Чорбоғ то пеши хона масофа 5 километр дар пеши боғи Ангор техпаспорт дорад бардор муомила ҳам дорад ба хонаи сексия дар Душанбе ё ин ки дар Қоған алиш карда мешавад болош сум метиҳем вариантҳои алишиам ҳастай ба мошина мақсад мебинем. чӣ пешниҳое ки дошта бошед бардор номерҳои ватсап мондагиай 933 31 33 33 занг мизанед маълумоти алифари хонаро аз худашон дастрас кунед. дар паноҳи Аллоҳ бошед дӯстон дастгири шумо пешаи мост то видеои оянда худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад.